ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистон. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза мошинои ҳархела арзони қимата мондагием ҳамашон бо дархости шумо. Дар навори имрӯза аста мошинои Opel Astra F яъне хеҷбек седан ва Mercedes Benz S-Class сечка ва дигар намудаш. Бардоро лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, то ки аввалин шидан наворҳои моро тамошо кунед. ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро лайкҳоро дариқ надоред, то ки мо ҳавасманд шавем наворҳоро бисёртар кунем. ва дар комментария ҳатман мошинаи мехоҳед ки тона номашро бинависем. мо ҳамон мошинро наворҳоро бисёртар мекунем ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии мо бардоро Mercedes 190 соли барош 1986 сӯзишвориш бензин, объёми моториш DI, коробкааш механикаи, ҳолатиш миёна, ҳуҷҷатош будшидагиай, утилизатсия дора, баллонош 80%, ходовоиш миёна. Мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Нархаш 17,000 сомония, алиш намешава, толка сумқати мефурӯша. Мошин хай хуб мегирӣ, ҳуҷҷатш мекунӣ, ҳуҷҷатош буд шидагиай. Мошина ҳуҷҷат менӣ, тамом утилизатсия дора. марҳамат касоне харидоре, дар ҳамин рақамҳо ватсапам ҳастай, прайсҳоям фортуна занг бизанед, ба ватсапам чӣ қадar ки маъқулай харидоро фақат занг бизанед, бихаренша. нархи мошин 17,000 сомония. марҳамат занг бизанед, бихаренша. برای شفا و تبابت دردهای شما شرکت داروهای گیاهی پیشنهاد میکند سمیوون برای آنهایی که لاغر هستند و میخواهند وزن بگیرند. ام پلوس اپیمدیوم گردش خون را خوب نموده برای همخوابگی نیرو میبخشد. ملهم پیگمنت برای بیماری های پسریاز و سفیدشوی پوست. بینداکس برای ریزانیدن کرم های معده و روده. میناکسیدیل برای سبزانیدن موی سر و ریش. کرم فریک برای دراز نمودن مهلت همخوابگی. روغن خیلبی برای ریزانیدن سنگ های گرده و تبابت آن. فاتزارب برای کم کردن وزن زیادتی. دسترس نمودن داروها به تمام شهرهای روسیه و جمهوری تاجیکستان به طور رایگان عملی می شود. ماشین اوبتی ما بردارو Mercedes Benz S-Class می باشد، یعنی سچکا. соли бариш 1997 объёми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин гази евро 4. коробка передачаш механикаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камдиву расход надорад. ходовои 100%, 4 баллон миёна, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳаст, алиш намешава. мошин толка ба сум, фақат ба сум фурӯхта мешавад. сирожна пулдар кӯшига ба мин сабаб мошина мефурӯшанд. мошин ҳолатиш беҳтарин аст, ягон камдиву расход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нарша 50,000 сомонӣ гуфтааст ки агар аз номи канали Автотаҷикистон занг бизанед, муомилаи хуб дорад. мошин соли барош 97 бардоро. марҳамат харидоро занг бизанед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, дар ҳамин рақамҳо ватсапам дорад. мошин алиш намешава бардоро, толка сум, фақат сумқатӣ мешава ки бихарен. марҳамат касоне харидоре аз номи канали Автотаҷикистон, яъне канали мо занг бизанед, муомилаи хуб дорад. занг бизанед, бихаренша. сирожна мошини фурӯшӣ бардоро. соли барош 1999 объёми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин. коробка передачаш механикаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камдиву расход надорад. ходовои коробка ҳамаш 100%, моторш нав кардагиай, баллоно миёнаай, ҳолати мошин беҳтарин. ходовои 100%, коробка ҳама 100%, ҳама ҷои мошин 100%. мошин техас мотор дора, утилизатсия ҳуҷҷат надора. нархи мошин бениҳоят арзонай бардоро. нархи ахириша 8000 сомония. савдо намешава, фақат харидорои конкретна занг бизананд. мошин дар ноҳияи Данғара қарор дорад. марҳамат рақамҳои телефоншон дар рӯи экран, дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам ҳастая.
бисёри вақт кор намекунад. WhatsApp растои мақсадам прамои занг мезанӣ, қисшон гап мезанӣ. Нархи мошин, нархи ахирша 8000 сомонӣ. Мошин бениҳоят арзон аст. Фақат утилизатсия ва ҳуҷҷат менӣ тамом. Дигар ҳама ҷои мошин 100%. Мошин навбатии мо бардор Opel Astra F мебошад, ки дар кузуфи хеҷбе қарор дорад. соли бариш 1996, абиёи мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин. Коробка передашаш механикаи ва дар инҷа соҳиби шуфтааст, ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор, коробкаш, ходовош ҳамаш 100%. Утилизатсия дорад. То моҳи июла ҳуҷҷат дорад. Мошин арзон намешавад, бисёр мақсад савдо мешавад, бисёри баъд арзон намешавад. Беҳуда занг назананд, соҳиби мошин гуфтааст. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 35500 сомонӣ гуфтааст, ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардорро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, то ки аввалин шуда наворҳои моро тамошо кунед. мошин навбатии мо бардор Opel Astra F мебошад, ки дар кузуфи седан қарор дорад. соли бариш 1996, абиёи мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин газ. коробка передашаш автоматаи ва дар инҷа соҳибиш гуфтааст, ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дар электропакет, мотор, ходовой ҳамаш зурай. утилизатсия ҳаст. мошин сарожна фурӯшия бардоро. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 46000 сомонӣ гуфтааст, ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо.